салому алайкум дӯстон, стреча комбахтои новинка омадага бо диққат тамошо кунед. Оригиналои якум сорча тагошон сурхем. Як либоси 250 сомона касе ки заказ кунед марҳамат рангша интихоб кунед. Дар WhatsApp ёки дар имо суратша рӯй кунед. Доставка ба ҳама ҷоро дорем. Беҳад матта шумо тахшо ҳамаш новинка бо рӯи 91 таш усулан аст. Дӯстон лайк подписатсияро фаромӯш накунед. Дастгир кунед лайка ҳам дар TikTok, ҳам дар Instagram, ҳам дар YouTube. ҳамаи видео дар ҳамин сайтон ҳаст. Дастгир кунед то дигарро бинанд. Пешакӣ ҳаматон раҳмат. Касе ки заказ кунед марҳамат дар WhatsApp нависед. Резинкахои новинка барои тирамоҳ зимистон беҳтарин материал то баҳора пӯшидаш мешавад. ҳар як гул чанд ранги дорад. Бо диққат тамошо кунед. ҳар як гул 6-7 ранги дорад. ҳамаш материалаш якум сорта. Шушта мепӯшенш рангаш намеравад. ҳамаш гулои новинка.